салом дӯстон, хуш омадед ба канали Хакер ПК ва бо шумо ҳастам ман Дилҷӯи Хатлон. Видеои навбатии мо дар бораи дарёфт кардани моҳи компютер аз монитор. Яъне ки чуноне мебинед компютер ҳангоме ки ягон кас нофаҳмида ҳаминро удалид мекунад. хуб, мо дубора чӣ хел инро дарёфт мекунем? дар ҳамин ҷои холигии экран тугмаи тарафи рости мушро пахш мекунем ва аз поён ворид мешавем. баъдан аз тарафи чап изменить значок рабочий стол. дар ҳамин ворид мешем ва аз ин ҷо галочкаи компютерро мемонем. баъдан окей мекунем. аллакай ҳамин компютери мо пайдо мешавад дар рабочий стол. метавонем ки ворид шем ба ин. хуб, дӯстони азиз, видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал обуна шавед, фикрҳои худро дар комментария нависед.